ҳулбук яке аз шаҳрҳои бостонии мардуми соҳибтамаддуни тоҷик ва қасри шоҳони тоҷбарсари хатлон аст. ин шаҳри овозадор ҳанӯз 1100 сол муқаддам, яъне дар қарнҳои 9 то 12 пойтахти хатлони қадим маҳсуб мешуд. аз рӯи бозёфтҳои ҳафриётӣ сохтори он хеле мукаммал буда дар сатҳи баланди меъморӣ бунёд шудааст. шаҳри ҳулбук 7 километр дуртар дар қисмати шимолу шарқии ноҳияи восеи вилояти хатлон ҷойгир мебошад. масоҳати аввалаи он зиёда аз 300 гектарро ташкил медиҳад, вале бо гузашти солҳои мадид масоҳати бештари он дар зери хонаҳои истиқоматии мардуми маҳал мондааст. аз паҳлӯи он роҳи абрешӣ мегузарад. тибқи иттилои таърихшиносон, ин шаҳр дар густариши муносибатҳои фарҳангии халқҳои минтақа ва дигар қавму миллатҳое ки тавассути роҳи абрешим робитаҳои бозоргонӣ доштанд, нақши муҳим бозидааст. соли 2015 ҳамчун ёдгориҳои моддии ҷаҳонӣ шаҳри ҳулбук аз ҷониби Созмони ҷаҳонии фарҳангӣ ЮНЕСКО ба ҷоизаи байналмилалии Global Rating Nomination сарфароз гардонида шуд. ҳулбук тибқи нақша ба феҳристи фарҳанги моддии башар ба Созмони ҷаҳонии фарҳангӣ ЮНЕСКО пешниҳод мегардад. ба бозёфтҳое ки муҳаққиқону бостоншиносон зимни пажӯҳишҳои чандинсола дарёфт намуданд такя карда, метавон ба ин нукта эътимод баст: шоиста аст ки шаҳри ҳулбук нишоне аз тамаддуни кӯҳани тоҷикон ба феҳристи ғайримоддии фарҳанги башар ворид гардад ва халқҳои ҷаҳон дар рӯҳияи эҳтиром ба арзишҳои миллатҳо ин нодираи фарҳангии моро эътироф кунанд ва ба ин васила ба тамаддуни пурғановати тоҷик арш гузоранд.